ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, наздики бозорчаи Гулистон. дуконматаа квартира дар 5 мошона қарор дорад. 47 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. оби свети доимӣ. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 255 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, дуюм микрорайон. дуконматаа квартира дар 4 мошона қарор дорад. 52 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. оби свети доимӣ. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чиди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. дуконматаа квартира дар 2 мошона қарор дорад. 57 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. дуконматаа квартира дар 1 мошона қарор дорад. 55 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми сеошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. шикатур, истяжка дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, яккомната квартира дар 9 мошона қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. оби свети доимӣ. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 12 ошонага. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон, яккомната квартира дар 15 мошона қарор дорад. 46 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 15 ошонага, 2 лифт дорад. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Худжанд, 8 микрорайон, яккомната квартира дар 4 мошона қарор дорад. 34 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Исмоили Сомонӣ, 3 комната квартира дар 3 мошона қарор дорад. 80 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 290 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздикии бозори Гипразем. ай бозори Гипразем 500 метр то хонара. 3 сотиқ заминай, хона 3 ошонага, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. топли пол дорад, отопление, канализатсияам ҳастай. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 990 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаги набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хона ёбем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед ва беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро.
ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои рагмонитон видеоро падлица мекунен, дастгирӣ мекунен. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киси саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.